салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. хуш омадед ба канали ман дар ютуб. имрӯз баъзе хабарҳои муҳимро ба шумо пешниҳод мекунам, чунки зиёд инсонҳо саволҳо медиҳанд, зиёд инсонҳо масалан дар ҳолате ҳастанд ки сарсону саргардонанд, чӣ дар сарҳад, чӣ дар вақти патентгирӣ, чӣ дар вақти ҳуҷҷатгузорӣ, чӣ дар вақти ҳуҷҷатсупорӣ. видеои ман кӯтоҳакак мушаххас ба шумо равшанӣ меандозам. метавонед видеоро аз аввал то охир бо диққат гӯш кунед. касе чизе донад, касе ки нисбаташ чунин проблема шудааст, хоҳиш мекунам дар поёни видео дар комментария нависед, аз кадом област, аз кадом шаҳред нависед, то ки ба дигарон каме ҳам бошад як дастгирӣ шавад. Чунки мо шунидем ки дар сарҳади яке аз сарҳадҳои қазоқистон, байни русия қазоқистон, аз 300 нафар зиёд зан, кӯдак, мардҳо барои гузаштан аз сарҳад истоданд. На тарафи қазоқистон онҳоро мемонанд, на тарафи русия. барои ҳамин нафаре ки наздиконашон дар ҳамон ҷо бошанд ё шиноси онҳо бошад ё ягон хабаре дошта бошанд ки ин овоза то чӣ андоза ҳақиқат дорад, хоҳиш мекунам дар поёни комментария ҳамин видео нависед, то ки дигарон огаҳ шаванд. ва сабабашро касе намедонад ки чаро дар он ҷо монданд, на ин тараф на он тараф онҳоро гузашта намеонанд. сабабашро касе намедонад. мумкин муваққатан монданд, баъд кушода шуд, гузаштанд, рафтанд, омаданд, то ҳозир ягон маълумот нест. касоне медонед, хоҳиш мекунам дар поёни видео дар комментариҳо нависед. баъдан видеоро мебинед, гӯш мекунед, хоҳиш мекунам класс монед, лайк гузоред ва поделиться кунед, фиристонед ба дигарон. барои ман класс мондан, лайк мондан, поделиться кардан ягон муҳим надорад. на зарар аст, на фоида. фақат ба хотири мардум ки беҳад мардум сарсону саргардонанд. аксарияти онҳо муҳлати патент тамом мешавад, мехоҳанд ки гузаранд сарҳади қазоқистон, омада аз сари нав мигратсиони картаи нав карда, патент карда кори худро давом диҳанд. аммо шумо медонед ки зиёди шаҳрвандони тоҷикистон хостанд ки ба туркия рафта, аз туркия гашта омада дар русия патент кунанд. аммо чӣ воқеа шуд? ҳамагон медонед ки онҳоро аз аэропорти ҳамон туркия гузашта намонданд. баъзеашам вапше гуфти русо намонданд ки гузаранд. барои ҳамин дар грузия низ баъзеҳо хостанд ба грузия рафта баргашта биёянд, аммо дар грузия онҳоро намонданд. айни ҳол дар грузия вазъият нотинҷ аст. барои ҳамин сарҳадҳои қазоқистон, грузия, масалан молдавия, туркия барои шаҳрвандоне ки масалан муҳоҷироне ки дар русия ҳастанд, барои онҳо қулай аст бисёртар қазоқистон. баъзеаш туркия мисол тезтар ба тайёра самолёт рафта баргашта омада тезтар ҳуҷҷат мекарданд. айни ҳол ки туркия виза кард, грузия нотинҷӣ бошад. агар қазоқистон мабодо ягон монеа шуда бошад байни ҳамон сарҳадҳо, дигар илоҷ надоранд ба куҷо раванд. масалан ба молдавия, ба ин ҷоҳо ман масалан ягон маълумот надорам ки оё мумкин аст ба молдавия рафта гашта омада мигратсиони нав гирифта масалан аз сари нав патент кунанд. барои фаҳмидане ки ба молдавия рафта, гуфти русо пересекат граница карда рафта омадан, хоҳиш мекунам ки ба сафорати посолствои молдавия дар ҳамин русия ва воситаи яндекс суроға адресаша донед, телефоноша гиред, занг занед, пурсед. нафароне ки агар пурсед русира донед, ҳамно ба шумо мегӯянд ки мумкин аст рафтан молдавия, гашта омадан аз сари нав мигратсиони карта ва патент кардан мумкин аст. барои ҳамин фақат аввал пурседу баъд равед. хо қазоқистон меравед, хо грузия, хо молдавия, ҳатман пурсида баъд равед. аз худи посолствои ҳамон давлат дар ҳамин федератсияи русия занг зада пурсед ё нависед, дар сайташон ҷавоб медиҳанд, пурсида равед, хубтар аст. ғайри зиёд инсонҳо мегӯянд ки барои патент гирифтан муроҷиат кардаанд, дар вақте ки пули патента супоридаанд ва дар охир он омада загранпаспорти онҳоро дида ба онҳо гуфтанд ки муҳлат аз 1.5 сол кам аст, ба шумо патент дода намешавад. ана пула супорида бошанд, барои онҳо мушкил аст бо даводав карда он пулро мумкин нагиранд, мумкин надиҳанд. барои ҳамин касе ба русия омадани аст, кӯшиш кунед аз 2 сол зиёд загранпаспорти шумо муҳлат дошта бошад. ғайри зиёд инсонҳо бо фаҳмидем ки ҳама пули патента супоридан, масалан муоинаи духтур гузаштан, имтиҳон супоридан, дар вақти патент гирифтан рафтан, ҳамон вақте ки патент бояд патенти тайёрро гиранд, ба онҳо баъзе саволҳо додан, онҳо ба русӣ ҷавоб дода натавонистанд. онҳо гуфтанд шумо чӣ хел имтиҳон супориде, дар ҳамин вақт монеа шудан, ба онҳо патент надоданд. аллакай пули онҳо сӯхт, дигар вай пулро гирифта наметавонанд. бинед ки чӣ мушкилиҳо сари муҳоҷирон аст. баъзе инсонҳо чунин масалан мегӯям. барои ҳамин ин овозҳо ба чӣ ҳақиқат аст, хоҳиш мекунам дар поёни комментария нависед, нафароне медонед нависед, то ки дигарон огаҳ шаванд. баъдан забони русия камой ҳам бошад ёд гиред ки
анайхел сарсону саргардон нашед дар амони аллоҳ бошед. Худоҳофиз.